11 январи соли ҷорӣ нахустин тармафароиҳо дар шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд шурӯъ шуд. Ширкати Айрси мегӯяд, боришоти зиёди барф боиси резиши тарма дар бархе аз минтақаҳои кӯҳии ин шоҳроҳ дар ноҳияи Айнӣ гаштааст. аз соати 6 субҳ то нисфи рӯзӣ 11 резиши тармаро сабт ва аз роҳ поккорӣ карданд. аз километри 39 то километри 73 боришоти барф беҳад зиёд аст. аз 45 то 50 сантиметр барф борида истодааст. дар ширкат доимо навбатдорӣ вуҷуд дорад. техникаҳо доим омодаи коранд. ду рӯз шуд ки тармафуроӣ каму беш ҳаст. тармаҳои калон нестанд, каму беш ҳастанд. мо сари вақт бартараф карда истодем. ронандаҳо мегӯянд, ҳарчанд кормандони ин ширкат ва техникаҳои он фаъол ҳаст, аммо бо вуҷуд дар бархи минтақаҳо тамошавии мошинҳои калонҳаҷм ба мушоҳида мерасад. аз перевал ин тараф бисёртар бурдаги усш созака яхи нами фромат кантар аҳо ях шудааста. бемушкилӣ омадем. ду рӯзи ахир резиши барф аз километри 38-уми роҳи Душанбе Хуҷанд зиёд ба мушоҳида расидааст. ин боришот дар ҳаракати нақлиёт мушкил эҷод кардааст. кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ маҷбур шуданд, ки ҳаракати нақлиёти махсусан калонҳаҷмро танзим кунанд. мо ҳаракат мекунем ки мошинҳои калонро манъ накунем, лекин бисёри мошинҳо аз тарафи ҳамон ронандагон чиай камбудиай занҷир надоранд, баллонҳошу ба роҳи дар ҳолати хуби техникӣ нестанд. барои ҳамин дар бисёри мавридҳо ҳамин ронандагон барои ҳаракати нақлиёт монеа меоранд. ҳамасола бо шурӯи фасли зимистон ва боришоти барфи зиёд ва резиши тарма дар шоҳроҳи Душанбе Чаноқ боиси басташавии роҳ ва ҳатто садама ва ҳалокати одамон мегардад. ширкати Айрси мегӯяд, дар ҳолати пешомадани вазъи фавқулодаи боришот ва тармарезӣ ба хотири таъмини амнияти ронандаҳо ва мусофирон роҳро пас аз огаҳӣ ба муддати муайян мутаваққиф хоҳад кард.